ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад як навори зебо аз анамихе паплинои вишифкадор. беҳад хушруван паплино. ина бине аҷоибак. як духтараки мо хоҳиш карда буд ки ҳамин чиза нишон тиҳад ва имрӯз ки барвақттар омада будам бозор, тасмим гирифтам як навор карда шумода нишон тиҳам. дӯстони азиз, ино нархошон 170 сомонанд. инамиҷа чизе мебинед 170 сомонии нархи донада. касе ки оптум мегира бо арзонтарак мешава оптумда. хулас беҳтарин материало, ҳамашон намхе вишифка задагиай. нархи 3 метрша ҳозир ма дар назар дорам 170 сомон. бисёр рангои хушро дора. нусхошам ҳамаш фасонан. небинед паплинои вишифкадор. аз наздиктар бо ягон ча нишон метиҳам. ина мисоло наиша бинед зар вишифкаяй диде. нависед. баъд як чиз дига ки мо фақат тавассути анамин заказ интернет кати кор мекунем. мо нуқтаи савдо надорем. марҳамат, бисёр вақт менависанд ки ҷои шумо куҷодай. дӯстони азиз, шумо чӣ навореро ки тамошо мекунед, нависед чизе ки маъқултон мешавад. рақамои ватсап дар рӯи экран ҳастай. ҳамон материали дилхоҳтона ё ки чизе ки бошад суратча гирифта партоед дар ватсап. мо доставка мекунем. доставка танҳо дар дохили тоҷикистон ва шаҳрҳои русия ҳаст. тамом. ина бине новинкаҳора. ина бино ҳамаш як нархан. донада 170 сомон. ино сангдороян. сангои хушрӯ доран. ҳаминоям сорт дора. сортои хубшай. бо ҳамин ин навора ҷамъ баҳс мекунем. тамошобинони азиз, саломат бошед. хайр то видеоҳои оянда.